ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, инҷо маркази матбуоти бозиҳои ҷоми осиё 2023 аст ва навакак Петр Шегер ба суолҳои мухбирони хеле зиёд ҷавоб гуфт ва ӯ иддао кард ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон омода аст ки дар муқобили яке аз дастаҳои беҳтарини гурӯҳ ба ғалаба ноил шавад, аммо гуфт инҷо мо натиҷае ки барои мо мувофиқ аст интизор мешавем. Ҳарчанд чунин гуфт, аммо инҷо рӯзноманигорони қатарӣ бар онанд ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон яке аз қудратмандтарин дастаҳо дар гурӯҳи А аст ва аз ин даста яъне сенсатсия натиҷаи ғайриоддиро интизор шуда мумкин аст. Гуфт мо аввали маротиба дар ин ҷо иштирок мекунем ва аз ҳамин рӯ кӯшиш мекунем ки дар назди тамошобиёне ки дар ин варзишгоҳе ки беш аз 70 000 нафарро мебарад дар варзишгоҳи Албайт бозии ниҳоят муҷалло нишон диҳем. Барои ин ҳама ҷоиз аст ва мо метавонем ки бо дастаи мунтахаби Қатар як бозии зебо нишон диҳем. Аммо ба саволҳое ки дар ин ҷо сурат гирифтанд бо сармураббии дастаи мунтахаби Қатар Маркос ин ҷо суханҳо дигаргуна буданд. Ба ӯ таҳдидҳо ҳам зиёд шуданд ки дастаи мунтахаби Тоҷикистонро агар наомӯхта бошад метавонад ки ба иштибоҳ роҳ диҳад ва дар натиҷа Қатар метавонад ба бох рӯбарӯ шавад. Аз ҷумла суоли мо ба Машъал Баршам ки ин ҷо яке аз бозигарони дастаи мунтахаби Қатар ҷойгир шуда буд, омада буд, дар бораи он ки мо соли 2012 ин дастаро бо ҳисоби 2-1 мағлуб карда будем ва агар ин навбат ҳам мағлуб шавед чӣ ҳолат роҳ хоҳад дод ва онро шумо сенсатсия ё худ эҳсосӣ барои ҳам бозигарон ва ҳам барои мардуми Қатар медонед? Гуфт мо одат кардаем ки гоҳе бой бидиҳем, яъне мағлуб шавем ва гоҳи дигар пирӯз шавем, аммо мо кӯшиш мекунем ки бозии хуб нишон диҳем. Бо эҳтиром мегузорем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар баробари Чин як бозии зебое ҳам нишон дод. Ҳамин гуна буд нишасти матбуотие ки ин ҷо мо ҳузур доштем.